салом алайкум бародарои азиз, вориди хона мешавем. Тарзи ламинат заданро ба шумо мефаҳмонам чӣ тавр ламинат задан дар кора ба он нафарони дахл дорад ки мехоҳанд усто шаванд. Бародарои азиз, ва бинед ки мо дар стикҳои ламинат аз бехи девор яъне падлошка мондаги ҳастем ки шутоби вақти ламината заданда стикҳои мо вуй нашавад. Бародарои азиз, ва ин стикҳое ки мебинед сиёҳ, ин ламинат хеле заводской, яъне ам хел сиёҳ аст. Бародарои азиз, конус бурдаги аст аз ду тарафи ламинат, яъне рӯз то рӯз тараққиёт пеш рафтес аст. Ва бинед бародарои азиз ки мо ба дарозии хона сар кардаги ҳастем, яъне ламината расход кам мешавад, яъне кусок кам меравад ба тагои даро, яъне бепарог мебияд даро, ҳамхе мерава у хонаошам ҳамхе мерава. Бародарои азиз, ва пеш аз ламинат сар кардан, бародарои азиз, аввал соҳиби хона қатъӣ як бор пурсон мешавӣ, мепурсӣ ки яъне чӣ тавр задан накора, ё шахмат ё лестница. баъзе соҳиби хона мисол шахмат бизан ё лестница мада фарқ надорад, мисол расход чӣ тавр меша намеша, лестница бизан. барои воқеъ набинед бародарои азиз ки яъне ламината чӣ хел задан дар кора. Камтар мебардора, аввал стика адиват мекуна, камтар бо намехе кусок ламинат шутоби замок дар пешониш адиват мешавад, шутоби замок нашкана. баъд камтар ламината мебардорӣ, малатоқати мезанӣ ки бишина. ва ина бародаро бинед ки мо ламината шахмат сар кардем, яъне аввал аз бехи девор сели омадем, як кусоки майдаак мерава, мисол кусок майдаву калон 30-40 ё 20 мерава, ва зависаи хонаҳо мекуна, калону майдаги хона. баъд дуюмги ламината мисол вақти омаданда ду тақсим мекунӣ барои шахмат задан. байни ду тақсим мекунӣ, яташ аус мерава, яташ айси мешава шахмат. ина бинед бародаро, нигоҳ кунед, стикоша диден, шахмат. бас стикошам аҳамият метӣ, мисол хонао ҳар хел аст, каҷалаву дуроз аст, стикошам аҳамият метӣ ки инаҷа спални аст. бародаро кришара бинед чӣ тавр аст, яъне криша конус омадаги аст. ина бинед шахмати задаги дорад ки стикоша чӣ тавр аҳамият метӣ ки ламинати селиро мегирӣ, аз стик дар стик мебинӣ ки камтар болимени рост баравад. ва падалошкаро задаги ҳастем. бародарои азиз, падалошкаро яъне 3 мм аст. ламината сар кардем, иншоалло ки наздик омадааст. баъд ламинат, бародарои азиз, бояд гирд ба гирди хона аз ним сантиметр то 1 сантиметр бояд зазор боша ки ламинат озод боша, мисол дам накуна. яъне агар туга боша метавона ки ай байни хона ламинат играт куна, яъне дам куна. ина бинед бародарои азиз ки ламината кам аввал пешониш адиват мекуна, баъд стики сплашноиша, яъне замоки сплашноиша камтар наздики ламинат меёра. баъд ламината мебардора ки шутоби адиват шава. ламинат задан, бародарои азиз, кори қиин нест ва нафарҳое ҳастанд ки мехоҳанд усто шаванд, яъне аз корҳое ки яъне бисёр корҳои хай вазбинӣ ҳаста. бародарои азиз, мехоҳанд ки аз ҳамон корҳои вазбинӣ озод шаванд, ҳамин корҳоро ёд бигиранд. ва ин корҳо бисёр аст, яъне аделка ки бисёр аст ва барои кӯшиш кардан накора. бародарои азиз, бо дуруи ҳам канали специалист CGK тамошо кунем. бародарои азиз, иншоалло мо ҳамаи корро баҳратон ба навор гирифта мефаҳмонем, ёд мегирем. ина бародарои азиз, бинед ки ман мисол аввал пешониш адиват мекунам, дубор яъне пасту баландиш мекунам ки пешониш адиват шава. баъд уна нигоҳ кунед, ам кусока ки ламинате ки замок дорад дасти май, камтар ламината мебардорам, инҷа поам хати ҷиқидагим ламината. бародарои азиз, баъд малатоки резини хати я нима мезанӣ ки шутоби стик шурух хорава. ишам ҳамахе бародаро, нигоҳ кунед. аввал пешониша камтар меҷумонам, адиват шид, замоки сплашноиша наздик овардагӣ ҳастим, инҷа ламината мебардорам. бародаро, нигоҳ кунед.
бисёр бар намебардорӣ ламинатаки ӯ ламинатое ки ӯ сӯзадагӣ ҳамун ҳуй мешава бародаро кор дубора мешава. Кантарак мебардорӣ худаш адиват меша, поқати мисостика меҷиқӣ, адиват шида рафтан мегира. Пудраи бародарои азиз, дар ҷоя ламинат нест, потолокҳорам фаҳмондагӣ ҳастм, беҳтарин потолокҳои замонавӣ аст. Иншоалло дастгирӣ кунед, ман баҳри шумо ба навор гирифта пешниҳод мекунам, ёд мегиред. Хай бародарон.